Гӯш кун, манижа, иҷара Россия меган, фаҳмидаси? Россия. Эҳтиёт када рафтан дар кор, фаҳмидӣ? Гӯш кун мара, Дилшод, ман фаҳмидим, иҷара Россия меган, тира Дилшоди каҷала. Ҳами гапа 100 бор шуд мегӣ. Каҷела не, Дилшоди Китев, Китев. Ҳами гапоро гуфтам, Тоҷикистон дамон, фаҳмидӣ? Ман ба кадом маъне, ба кадом мақсад, ба кадом умед и гапатаро гуфтаистам, ки ҳами кӯчада рафтаистем, вақте ки мара мешиносанд дай кӯчаҳо, мақсад оврӯи мара нарезонида. Ҳаво хунук, арӯсшам хунук наганда. Шӯхӣ, рафтем. Ман ака ҳаму кида ҳайрон шудам да, ҳаму дугона дада. И дум ба думи диди охи, ҳами дида баровар ҳаму ҷури мада любовь капи дид, я? Любовь с первой, не, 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 урус гуфт ку, любовь с первой, не, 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 глаза гуфт ку. Гӯш кун мара, ӯ дугонаи ма ку гирги борон дидай. Ӯ хеле ҷурои тура ку 10 ташаку хокша мебеза. Э, не, эй, ҷурои ман хеле простой нест, ҳамаш пацанои хушрӯ, красавчика. Диди охи, ҳами дида баровар ҳам дид, хушрӯ шид. Е, и беридай ку ҷури мо. Ой, ҷураи таърифи тихиш тоқа дар беринай ку. О, и сумкаш дар пешерай хона сирканан чи? И борон дида гуфтим, мегум, и барфа об кад чи, а? Бия пурсим ша. А, ассалому алайкум. Ҳозир я дақиқа бесак ма бинам миём. Чо кади, зикло, чихе, сос ти настроение сос кор бо. Чо кади дай берини сумка да дастат? Кани, ки кани, янга ку? Ҳозир биём Тоҷикистон бирам, ман қити ту отдельно гап мезанам. Тоҷикистон мери? Чи ба отдельно? Чи тинҷа? Охи гав зан ози ҳаминҷа отдельно миш гап ягон тинҷа? Ман айшав то рӯза анами хунукида, анами қити сумка, анами ҷида эсодам. Э, бача, 21 бор ман туро занг задам, як борам трубката нигоҳ намекунӣ. Ай, трубка қати хай арӯз қати будем, коро серьёз набуд, рости гап, ҳамун кафеда яда чи хӯрдем, қарздор шудем, ҳамун залог мондем. Хай, телефон рафт. И чи гиҷо рафт? Ки гуфти гиҷо чи кани янга? Э, ҳа. Чӣ хели янга? Вай ҳами буромад, ҳами қоқ буромад рафт. Гуфт, ман қити ту дига намесам, гуфт. Намесам гуфт? Не. Э, ӯ ба намегӣ, ки бачи тағои ма дар иҷа хона дора, мошин дора, Лексус дора, инами посёлкара хонаша ҳама ҳавай сохтагиай. Ӯ нагуфти, таъриф накарди охи ба? Э, таъриф кардум. Ба чӣ шид? Ҳамун бачи тағоим қити рафт. Салом, дӯстони азиз, аз рӯзи 10 якчанд рӯз мо дар шаҳри Москва ҳастем. Ногуфта намонад, кадоме ки магазин доред ё ки ягон корхона дорад, мехоҳад ки реклам кунад, марҳамат, ба ҳамин рақамҳои WhatsApp занг занад. Ба гуфта мемонем, ки дар ин ҷо инстаграмҳои мо кор намекунанд, бисёртар дар инстаграм нависесиян, кор намекунанд. Барои ҳавай дар ҳамин рақамҳои WhatsApp мемонем, дар ҳамин WhatsApp нависе, мо шуморо ҷавоб метиҳем. Мо дар хизмати шумо. Кадоме ки билетҳои арзон дар кора, марҳамат, ба WhatsAppi авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзонай ва боваринок. Ҳей. Бей. Ман панҷ круг кардум. Ту чанд чи? Ту чанд круг кардӣ? Чанд чи? Чанд чи? Мега, ту чанд чи? Дар куҷо буда, раис? Биё, ино маис нигоҳ, дар куҷо буда, раис? Э, гавзаниро бо биё. Чико кадай тра? Биё, раз. Се, биё. Е, бури раиса даст. Ман нахандидам. Нахандам, нигоҳ намекунем ина. Се, рафтем. Е, бури раиса даст. Э, бахе накун. Дар вақти навор аст. Дасту то бигирам. Е, бури мегуме, бур. Се, рафтем. Ишав солин э, Се, рафтем. Ишав шави шови. Раис. Шид қаравул. Ҳар саҳар меи пеш аймара аволси. Та та та. Ҳасанҷон. Ҷон. Ҳамин рӯзои охир ман ҳамин шуморо ҳамин аҳамият метавам, фақат ҳамин сиру хам, ҳамин фикр мери, фикр мери. Охи чӣ фикр мекунӣ? Фикр накун. Эй, Саъдиҷон, додари акаш, иҷа як гап пайда. Ма дар ҳами сарам 2 миллион доллар дорум. Ҳамира мегӯм, чӣ хел кунам, ки дар картам перевод кунам? Ҳасанҷон, ҳолам соддӣ да, соддӣ охи. Чӣ хел? Е, бача, агар ин хеле мешид ку, ин мардум ҳамаш миллиардер мешид, е. Рост мегӯӣ, неки рост мегӯӣ, неки неки хита ҳамин чота чишмот вақтҳои хи чо кади чишмот? Рости гап, Ҳасанҷон, ҳамин шав хом мерам. Хуб. Шав хом мерам, чашмом маҳкам мешавад. Чӣ хеле чашмон маҳкам шуд? Ин ҳамин вақти хоб рафтан чашмом маҳкам мешавад. Хоб мере чун маҳкам мешавад. Ана ку бо вақти шиштанду ку почам ран намегарда. Вақти шиштанда? Абхези чӣ? Абхезум бо шишта наметонӣ. Шишта наметонӣ. Эҳтиёт кун. Мара ку эҳтиёт карда натонистӣ, фаҳмиди, Гуландом? Мара эҳтиёт карда натонистӣ, хита эҳтиёт кун. Чӣ, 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 чӣ? Чӣ баланд гап зан, чӣ мегӣ? Чӣ, чӣ? Э, гӯш кун, ма ай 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 рӯи ту шида, ай дигаро рӯ гардонам, фаҳмидӣ? Ай рӯи ту шида ма ай дигаро рӯ гардонам. Лекин ту номард. Ту номард, ай рӯи дигаро шида ай ма рӯ гардондия. Ҳол ту ба қадри ман мерасӣ, фаҳмидӣ, Гуландом? Ҳол ту ба қадри ман мерасӣ. Фаҳмидӣ, мара ба мерасӣ. Хай, ман сафар дорам, хай, майлиш, хоб, хай. Ки аст, Ҳаҷон? Намедонам, Ҳасанҷон, мо фикр кардам ягон хеш тувортай. Э, худои, астағфирулло бгӯ, тари хеши алас палас мо надорим охи. Ман хеле ягон шиноси хитай омад, қатимон салом кард. Не, не, ма якум бор дидесам ира. Аба, ча шумо ҳайрон мохи. Биё ба хубӣ бирем охи бои. Ака, ака, гӯ, ака, медонӣ чи, я выручать кунӣ, ака. Рости гап, ман сафар дорам, паридаестам, ака. Ман сафар дорам, Россия рафтаестам. Ҳамин мара дар ҳамин ҷа як хайрхиш намекунӣ? Мара хайрхиш кунӣ, ман бурам, ака. Э, додар, охи мо барои рафтан ту чӣ гуноҳ дорем? Ту рафтеси, бояд хайрхиш кунем? Хеш тавор мо набошӣ, авлод мо набошӣ. Не, ман фаҳмидам, охи, ака, нига, ака, ҳама якум бор дидесем мо, якум бор дидесем мо, чӣ хетра, э, бача. Не, гӯш кунӣ, охи, ака. Мери бира, барои рост рафтанги. Ака, унова нига, ака, акаш гисел кадеса, вай оташ гисел дора, очаш гисел дора, ман худам тоқаем. Просто я выручать кунӣ, ака, ради бародарӣ. Ҳамин ха биге ки хайр, роҳи сафед биге. Номи шумо чи, ака? Саъдӣ. Акаи Саъдӣ, салом. Шумо ака? Ҳасан. Ака Ҳасан. Ҳамин биге ки акаи Саъдиҷон, ака Ҳасан. Майлиш, хай, дилшод, роҳи сафед биге, тамом, инем ха выручать кунем. Майли, ака, бахшиш да. Майли, майли. Ака, хай, одам одамгарӣ, мо ҳам ягон вақт хизмат. Майли. Тамом, ҳамин қавқи роҳи сафед. Роҳи сафед, ака. Пеш хеш таворта овурта вар. Овру баланд, ака. Ман тоқаем. Таворот нест. Шумо хеш тавори ман. Хер, майлиш, майлиш, хуб, ака, хай. Акаи Саъдӣ, ака Ҳасан, хай. Хай. Майли, ака. Роҳи сафед. Сафед. Роҳи сафед. Рафтем. Рафтем. Акаи Саъдӣ, ака Ҳасан. Роҳи сафед, роҳи сафед. Акаи Саъдӣ. Роҳи сафед. Ака, як дақиқа бесе, ака. Ака. Як дақиқа, ассалом. Салом алейкум, як бор дига. Акаи Ҳасан, акаи Саъдӣ, гӯш кунед. Ҳамин 3 моҳ пас инами соата гиҷоде шумо. Чӣ ба? Охай, шумо мара ҳаминҷа пешвоз намегиред, встречать намекунед мара. Барои чӣ? О, чӣ хе барои чӣ? О, чӣ хе барои чӣ? О, гусел карданда гусел каде. О, пешвоз намегиред мара.